Ассалому алайкум, ватани азиз. Сиҳат саломат хонаводтан бошед. Пайғамбар гуфтанд, агар касе ки аз шумо мункарро дид, чизе ки ман кардаи худованд аст, ё ки бо забон, ё ки бо дастон ёрдамтен нашед, ба дуо кунед. Ман бо забон и кори амали ҷияна ба хачун гуфта натавонистам, барои ки дар ма дастгирӣ аз набуданд. Ба ман чӣ кор кардам? Ба воситаи ютуб ба забонам гуфтам, ки ҳамин кор кардастиянд. Бояд ки мо чизе ки худованд манъ кардагияку, бояд ки мо дарҳол бояд манъ кунем. Дарҳол бигӯем ки корро бояд ки накунед. Бале, манъ кардаи худованда бояд дарҳол мо пешраша бигирем. Падармодара даст намебардорӣ. Тағоир даст намебардорӣ. Ино бо ма алоқа нестанд ҷиянам. Ба чӣ хабар ёро мерасондам? Ма дар Тоҷикистон набудам ки барам пеш ки ту чӣ кора кардастӣ? Ютуб ҷон дида боша. Бале, бое ман хоҳиш кардам, удалил кардам 56 нафар тамошокардаги буд. Лекин касе ки аз мо мункарро мебинаву ора чӣ намекунад ку чӣ мегӯянд дар ӯ кордор намеша, хаб мешинад, дар пеши худованд қиёмата ҷавоби сахт дорад. Ман ҳадиси пайғамбар медонам ва бояд амал кунам. Мункар чизи манъ карда шудааст. Манъ карда шудааст ки ба модар даст бардоштан, ба тоғоӣ даст бардоштан, холаро ҳукми қатл додан. Кане ки метавонад ки мисол ҷияни ман қати гап зана ки чо холат ҳукми қатл додагин, чо холат таҳдид мекунед. Ягон кас метавонад ки айнома гап зана? Наметавонад. Ман худам гап мезанам. Ҳеҷ кас айнома гап зада наметавонад. Ман худам мегӯям ҷиянонда ки нарасен аккаимада апа хоҳаримада. Чизое ки худованд ба ма супурдага, ино меяку фарзанди падар неъмати худованд аст. ҳаст инсоное ки акаву хоҳар, апаву додар надоранд. Худованд мара неъмат додагия акаву апаву хоҳар, ино амонатанд. Дар назди Худованд ҷойгоҳ мешаванд. Касе ки акаи мара меранҷона, ман бояд ки пеши ҳоя бигирам. Касе апаи мара меранҷона, бояд пеши раша бигирам. Касе хоҳари мара меранҷона, пеши раша бигирам. Хусусан наздикони ман. Наздикони мара статяшон аз бин дар пеши Худованд. Дар дунё ва дар қиёмат. Ма дар ютуб хабар тонистем ки ба воситаи ютуб хабар диҳам ки аз хобшон бедор шаванд, чишмашон кушанд ки дунё бесоҳиб нестай. Аз Худо ки метарсидем, ба модартон, ба тоғоитон даст намебардоштед. Холаро ҳукм таҳдиди куштан намекардем. Дар бораи хоҳартон дигар гап намезанам. Хоҳара чӣ кор кардагин? Хоҳарам гуфт ки гап назан, кордоршо наша. Дар бораи хоҳартон бо и ҳуқуқи зан аст. фаҳмидед? Ман хабар намегирам. ҳуқуқи зан ягон мард ҳуқуқ надорад ки дар зан даст бардорад. На дар хоҳар, на дар ҳамсар, на дар духтар, на дар модар. Фаҳмидед? Ҳар яке ҷудо статья дорад. Задани хоҳар статьяш ҷудоа дар дунё қиёмат, задани модар статьяш бо вазнина, бо холаро таҳдид кардан, инам статьяш хушрӯякай. Бале. Ана мегуфтам барои шумо ҳамватнони азиз ки касе ки мункарро мебинад ку бояд ки ора чӣ кор кунад? Аз байн бара ё ки насиҳат кунад ки корро накунед. ҳишта ба сарат бигир. Ман ҳамин гуфтам ки ҳиштшона ба саршон бигиранд. Лекин ино чӣ кор кардастиянд? Корро гирифта ҷазир кардастиянд ки холама қиқ мекунем. Бо ин ҷиян телефон карда ки хола чӣ ба дар ютуби хеле видео монде. Мемонам ба чӣ ба хаб мекардам ман. ҳамин қасол хаб кардам, гуфти яму масали тоҷико ки ай хуби ман хонавотам нодухтар рафтам. Нодухтар маънош ки хона отавочам бе ҳеҷ чӣ мондам. Бе ҳеҷ чӣ мондам. Ҳеҷ надорам, ҳеҷ чӣ. Худо дорам, мисол гуфтам да, ҳеҷ чӣ надорам. На хона, на дар як пропискаи худоиҷониро мисол ки 1001 та печат задагин дар паспорти ман. Ман то ёқа вақт ҳеҷ чӣ нагуфтам. Лекин шумо ки хестем ки мара куштанӣ шудем, тепер ман қати шумо гап намезанам. Тепер қонун шумо қати гап мезанам. Қонуни оламӣ қати гап мезанем. Қонун қати. Ба қонуни худовандӣ шумо қати ма дӯстӣ накардем. Робитаи силаи раҳма нақапидем. Холаро хола нагирифтем. Анагон қонуни чиро интизор шавем? Ҳукумати давлатиро? Ман шумо қати гап намезанам. Ман шумо қати дар ҳеҷ куҷо дигар рӯтонро намехонидани. Дар дуи ҷаҳон рӯтонро намебинем. Касе ки ба модар даст мебардорад ку, ман хеле одам қати салом наметиҳам. Касе ки ба акаи ма даст бардошта, ӯро ҳеҷ гоҳ рӯшо намехоҳам бинам. Фаҳмидед? Барои ман ҳамин инсон. Хоҳен гӯш кунед, нахоҳен гӯш накунед. Мара касе ки мегӯяд ки ту гап назан, ман акоҳома, апаву хоҳарма ҳимоя хоҳам кард. Поделиться, лайк, подписаться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо. Ҳамватнони азиз, шумо беҳтарин инсонҳои рӯи олам ҳастед ки қадрдонӣ мекунед, видеоҳои маро тамошо мекунед. Худованд аз шумо розӣ бошад. ҳамеша хушҳол бошед. Чашмакотон нама набинед, дилакотон ғама набинед, чашматон гард набинед, дилатон дардро набинед. Зинда саломат, хонобод сарбаланд бошед ва ба қуллаҳои баланди
آرزوهایتون رفته برسید. آمین یا رب العالمین.